ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса созани хубед. Дуромади шербача ҳатман лайка мезанед ва дар канал подписатсия мекунед. Касоне ки мошин, хона, замин ягон техника дошта бошад барои реклама кардан, марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. Иншоалло реклама карда техникаҳои шумо ва мошинаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Дӯстон, имрӯз навори нави сечкаро тайёр кардагӣ мехоҳем барашон пешкаш кунем. Дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед барои реклама кардан. Хоҷ асамодан шербачо даромади лайкаро мезанед, ҳамин навори сечкаро, яъне ки 1000 та лайк мекунед, иншоалло ки боз беҳтарин мешавад. Дӯстони азиз, рости гап барои 100 000 шидан дар канали мо иншоалло ки кам мондагай, 4000 дига мондагай. Подписатсия кунед, навори беҳтарин шидагай, иншоалло ки маъқултон мешавад. Аз куҷо ки хона ё ки мошин дар кортон бошад, дӯстон дар комментар бинависед, ҳатман ба шумо кофта ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. Хоб дӯстон, ба ҳаматон тамошои ба фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. Дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум Ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихела ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор дорем барои рафтан? Ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и Акамон. Мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, аввалин мошини фурӯшиамон дар навори имрӯза, яъне ки ВАЗ 2114 аст, ки соли баромадаш 2006. Бензини холи қади ҳаракат мекунад, коробкаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, объём мотор 1.6 литрай. Мошин қарор дорад дар Федератсияи Россия, яъне ки дар тарафҳои шаҳри Питерда қарор дорад. Нарша дӯстон 250 000 рубли русӣ мешавад, иваз карда мешавад ба ягон мошини дар Тоҷикистон будагӣ дӯстон, яъне ки соҳиби мошин хеле қайтадагӣ ҳастай. Дискои простой, марҳамат дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, газели пассажирни фурӯшӣ аст, ки соли баромадаш 1997 ай. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, гуфтагӣ ки коробкаш механикай, моториш 400D ва қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. Нархи газел бошад дӯстон 20 000 сомонӣ, боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Деваштич, яъне ки газели хар бошед, бо нархи 20 000 сомонӣ аз номи сомонамо гап занед, арзон мекунад дӯстон. марҳамат дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аввалин мошини фурӯшиамон, яъне ки Мерседеси фурӯшиамон дар навори имрӯза Мерседес сечкаи объёмни аст, ки солиш 1998 ай. Мотор объём 1.8 литр, коробкаш автоматикай, бензини холи қади ҳаракат мекунад, мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошин дӯстон 4 диска балон пачка гуфтагай, аккумулятори нав, яъне ки лук ҳам дорад, ягон задаги пустагӣ умуман надорад. ва дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи 66 000 сомонӣ, гуфтагӣ ки одамоне ки 10-15 000 сомон арзон мекунанд, лучи занг назананд. 2-3 000 сомон арзон мешавад. Тамом дӯстон, марҳамат дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, Мерседес сечка аст, солиш 1996 ай. Мотор объём 1.8 литр, коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки документҳои мошин бучидагиянд. Нархиш бошад 40 000 сомонӣ, камтараки дига савдо дорад, яъне ки савдо дар пеши мошин гуфтагия дӯстон. касоне ки Мерседес хар бошад дӯстон, марҳамат, 96 сол дар шаҳри Душанбе бо нархи 40 000 сомонӣ, рақамҳо барои тамос 985 21 25 65 муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, сечкаи навбатиёмо солаш 1996 сол мебошад. Мотор объём 2 литр, коробкаш автоматика, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша дӯстон 56 000 сомон мегӯяд. документҳои мошин бучтаги, номерҳои транзит ва мошинан коробкаш автоматик будааст. хоб салоншам бениҳоят тоза, краска талаб нестай. нархаш 56 000 сомон, лук ҳам дорад бо амнои 80%. 56 таш мега, боз арзон мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки великхар бошад, великҳои фурӯшии ҳастае ки дар ҳолати хуб мебошад, дастсафка ба ҳама ҷои Тоҷикистон дорад. яъне ки адресашон дар шаҳри Душанбе мебошад. великҳо дӯстон, яъне ки нархҳояшон аз 600 сомон оғоз мешавад то 1500 сомона. великҳои састани хубам дорад. касоне ки великхар бошад, дӯстони азиз, марҳамат, дар ватсапашон 94 00 17 16 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед барадор, иншоалло ки дастсафка мекунад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сечкаи навбатиёмо солаш 96 мотор объём 1.8 литрай. коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи 8, яъне ки сечкаи простой, краскаш сафед, ҳолатиш беҳтарин. нархаш 53 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз гуфтагия ки саодо дорад. рақамҳо барои тамос 927 91 41 41. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, ҳамаи шумо, яъне ки тамошо кардастен, лайкҳоро хабар намегиред шер бачаҳо. лайкҳоро хабар бигирем, яъне ки чандум лайка ки монди, ҳатман дар комментария бинависед, барои хотире ки барои моро бениҳоят зарур мебошад. хоб дӯстони азиз, эълони навбатиём Mercedes Benz, яъне ки Elegance мебошад ки соли 1996. мотор объём 2 литр, коробкаш механикаи бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 та электропакет гуфтагия, 4 та баллони нав дорад. кондитсионер, печка кор мекунад. мошин ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нашоди документҳои ҳеҷ гуфтагӣ нестай. нархи 43 500 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 220 01 01 58. марҳамат, дар тамос шавед. марҳамат, дӯстдорони Mercedes E-Class бардор, соли баромадиш 2002. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. коробкаш автоматик, бензини холиқадӣ ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия дӯстон ки краскаталаб неста, яъне ки 4 диска баллон пачка, лук ҳам дорад, электропакет, мултирул, обогрев сиден, хулоса ҳама навортош кор мекунад. гуфтагия дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 155 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз иншоалло ки камтар саодо дорад. рақамҳо барои тамос 917 66 38. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сечкаи навбатиёмо солиш 95. мотор объём 1.8 литрай, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дӯстони азиз, яъне ки мошин гуфтагия ки 4 та электропакет, техпаспорт ва документ дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 45 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтария саодо дорад. марҳамат, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, Mercedes сечкаи объёмни аста ки солиш 1998 мотор объём 2 литр, коробкаш механикаи дизел қад, яъне ки сӯзишворияш дизелай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархаш 58,000 сомонӣ, номерҳои транзит, техпаспорт, хати утилизатсия, яъне ки дорад ва кардагӣ ҳастай. خب دوستان عزیز 4 تا الکتروپاکت نرخش 58,000 سومانی کمتر دیگر باز معامله دارد. مرحمت در نمره 5333 در تماس شوید. نمره واتساپ دارد، طریق واتساپ مراجعه کنید. دوستان عزیز ماشین فروشی من است، یعنی که ماشین باتیمون مرسدس هچکا سالش 1995 мотор объём 1.8 литрай, коробкаш механикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад гуфтагиай. Мошин дӯстон дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Утилизатсия кардагӣ ҳастай, 4 та баллони нав, краскаш сиёҳ ва документи солона ҳам дорад. Нархи мошин 44500 сомонӣ, боз муомила ҳам дорад ва ранто дар чия гуфтагӣ ки пешниҳод кунед алиша мешавад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. دوستان عزیز مرسدس هچکا هسته سالش 1995 мотор объём 1.8 литрай, коробкаш механик бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. номераш гуфтагиай падарка, краскаш сабсафед, яъне ки полни айнол тайёр кардагиай, полни ҳамаш объёмни кардагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 42000 сомонӣ, документи солона ҳам дорад ва утилизатсия кардагӣ ҳастай. дӯстони азиз марҳамат дар номерҳои 972 82 00 03 хади дар тамос шавед. дӯстони азиз срочна фурӯши бо нархи арзон Mercedes сечка 94 сол, яъне ки сечкаи простой. мотор объём 1.8, коробкаш механик бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 38000 сомонӣ мега. рақамҳо барои тамос 998 00 8898 хади ва ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз агар шумо чунин яъне ки мошина дошта бошед барои фурӯхтан, марҳамат дар ватсапи мо роё кунед, иншоалло ки реклама карда яъне ки техникаҳои шуморо ва мошинаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои лайк кардон ва барои поддержкатон. дӯстони азиз боз як тӯр дигар ҳастай сечкаи простой бо нархи арзон срочна фурӯшӣ солаш 96 мотор объём 1.8 литр, коробкаш механикаи бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 39000 сомон мега. мошин краскалар нестай ва лук ҳам дорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. шербача дар ҳамин навори мо ва охирasi касоне ки лайкҳоро мадагӣ набошанд, лайкҳоро ба зои мо дар канал подписия кунед. боқӣ сарбаланду хона обод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, то видеои оянда.